ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман сараввал мехостам ба ҳамон шахсоне ки ман мешиносаму намешиносам ё ин ки маро мешиносанду намешиносанд, ҳамин суханҳои моро дастгирӣ мекунанд, фикрҳои моро пайгирӣ мекунанд, ба мо суханҳои нек равон мекунанд. Ба ҳамаи шумо ки ҷавоб додан наметавонем, ман имрӯз рӯбаро гуфтанӣ ҳастам. Як ҷаҳон ташаккурҳои зиёд. илоҳо кам нашавед. Имрӯз мехоҳам дар мавзӯи як проблемаи гарчанде хурдакак ҳаст, метавонад оқибатҳои нохуши бузургро ба миён биёрад, ҳатто аз паси ҳамин зиндагӣ вайрон шуданаш мумкин аст. медонед, ман аслан ба келинҳое ки дар деҳот ҳастанд, ба ҳамонҳо муроҷиат карда гуфтанӣ ҳастам. анами як проблемае ҳаст, дар вақте ки дар салонҳо гӯем ё ки дар хонаҳо куртаи арӯсӣ ба бар мекунанд, фата гӯем ба ҳисоби фатаро ба бар мекунанд, ҷои истодашон ҳамворӣ аст, ё хона ё салон ҷояш ҳамвор аст. ана ҳамон фата то бар замин маҳкам аст, пӯшида аст, тасаввур кардан наметавонанд ки дар деҳоҷо медонед, дар бисёри хонаҳо худатон ки медонед ёна аст. Масалан, ё аз зинапоя мефароед, ё аз зинапоя мебароед, ё ин ки бе зинапоя ягон нишебиро мефароед шумо. дар қишлоқ ҷойҳо ана ҳамихелин ҷойҳо бисёр ҳастанд. аз сабабе ки ҳамихелин ҷойҳо ки бисёр ки ҳастанд, фата як хусусият дорад. ана ҳамон калсоҳое ки дар гирди курта ҳаст, онҳо ҳамавақт рост меистанд, ба таври горизонталӣ рост меистанд. аммо вақте замин ки нишебки ҳаст, одамон дар поён ҳастанд. шумо аз боло истода, арӯсу домодро дар назар дорам, арӯсу домод аз боло истода поёни фата намоён шуданашро тасаввур намекунанд. баъзе вақт мо наворбардор ҳастем, пеш бояд фароем. бовар кунед, ман ҳамин чизро аз дилсӯзиам гуфта истодаам. шояд ман ҳаққу ҳуқуқ надорам дар ин бора сухан кардан ё ин ки гап задан. ман намехоҳам ки ана ҳамон чизҳо дар наворҳо фаромада бошад. бовар кунед, мо ҳар ҳафта дар як тӯи нав ҳастем. хушбахтона бисёр ҳастанд ки аз таги фата ягон эзор мепӯшанд ё ки ягон чиз мепӯшанд ки тамоми баданашон маҳкам аст. аммо мутаассифона ҳастанд ҳамин хел тӯйҳое ки шояд онҳо қасдан намекунанд, танҳо дар фикр намезанад ки ҷои нишеби фата пешаш менамояд. бовар кунед, ман шахсан худам ҳар ҳафта тӯй монтаж мекунам, ана ҳамин чизҳоро ман бурида мепартоям. аммо баъзе ҳолате мешавад ки наворбардор надиданаш мумкин, аҳамият надоданаш мумкин. ҳамон дар деҳоҷо медонед, вақте ки дискҳоро тайёр мекунед, ҳамон хешу таборон ё ҳаққу ҳамсояҳо гӯшбақимор меистанд ки дискон кай мебиёянд. вақте ки бурда ки месупоред 2 парас ё 3 комплект ё 4 комплекте ки диск бурда ки месупоред, дар ҳамон вақти супориданатон ҳатман ҳамсояҳо сухан мекунанд, 1 2 3 тояшро ду касек аз мегиранд бурд барои тамошо. ҳоло ҳамон соҳиби тӯи тамошо нокарда, ҳамон ҳамсояҳо ва хешу таборон гӯё тамошо мекунанд ҳамон чизҳоро. агар рафту ҳамин чиз аз навор кӯр накарда монаду рафту монд, ба чӣ ҳолат мешавад ҳамин? бовар кунед, ин проблемаи хурдакак нест. ман гуфтам, таҷрибаи зиёд дорам. ҳатто вақте ки дар мошин арӯсҳо шиштанӣ мешаванд, калсоро нахе бардошта мешинанд. намедонам тасаввур кардан метавонед ё наметавонед, калсоро бардошта мешинанд. ман баъзан вақт роҳу равиши кории мо ҳамин аст ки ягон хатогӣ дидем, дар телефонҳо нависта мегирем, баъдан кӯр мекунем. баъзе вақт ҳамин хел ҳолате мешавад ки мо дигар ҷо навор гирифта истодаем, лекин ҳуш дар дигар ҷо аст ки ягон ҳодисае ки бояд навор гирем ё намонад, ё ин ки ягон падар дуо дода истодааст, ягон ҳолат умуман рӯи камера дигар ҷониб, чашм дигар ҷониб мешавад. як ҳолате буд, бовар кунед, арӯз аз вай дар ба мошин бояд менишаст, ман аз ин дар аз берун истода навор мегирифтам, гӯшам дар дигар ҷо буд. ҳам хел нигоҳ кардам ки бовар кунед, калсоро бардошта арӯсро шинонданӣ ҳастанд. ҳамин як лухт пои арӯс намоён аст, як лухт пои арӯс намоён аст. бовар мекунед, ман баданам вақф дар он ҷо, як ман нестам, ҳазорҳо ҳазор ба телефон навор мегиранд. ба ҳамин хотир агар маро каҷ фаҳмидед, агар нодуруст фаҳмидед, сухани ман бад расид, ягон чиз навистанатон шарт нест дар комментария. кори аз дастатон меомадаро кардан гиред. аммо он шахсоне ки маро дуруст мефаҳманд, маро ё мешиносанд ё намешиносанд, ҳамин суханҳои маро аз дилу нияти пок қабул мекунанд. ҳар вақто ки зан мегиред, ҳар вақто ки бо арӯс хешу таборатон зан мегирад, сару кордор мешавед, ҳатман ҳамон таъкид кунед ки аз таги фата ягон чиз пӯшанд. дӯстони ман, баъдан дар деҳоҷойҳо ҳамин позер кардан модда шудагӣ ки аст,
бисёриҳо фатарро мебардоранд пои арӯз то зону намоён мешавад, як ваҷаб намоён мешавад. Барои баъзе одам як ваҷаб ду ваҷаб намоён шудани почаи арӯз ҳеҷ гап надорад, ин чизи маъмулӣ аст. Аммо барои баъзеҳо як сантиметр як ғурбату як проблемаи куллиро ба вуҷуд мебиёрад, ки хонавайрон шудан мумкин аст. бовар кунед, ман дар ҳар як тӯи худамо ҳамин чизҳоро кор мекунам. аз шумо хоҳиш дорам, боз мегӯям, агар маро кач фаҳмедед чӣ коре хоҳед кардан гиред. шахсоне ки дуруст мефаҳманду фикрҳои моро дастгирӣ мекунанд, дастатон дар набинад. дар паноҳи худо бошед. тансиҳативу хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. паноҳтон ба худо.